салому дуруд ба мухлисони беҳтарин дастаи таърихи футбол Барселона ва канали Барса-ТG. Имрӯз мо дар бораи ду футболбозе ки вақтҳои охир хабарҳои гузаришашон ба Барселона хеле зиёд буданд, пурра бароятон маълумот медиҳем. Баъдан ҳар яки шумо фикру ақидаҳоятонро дар бораи интихоbatон аз ин ду футболбоз менависед. Роберт Левандовски ва Эрлинг Холанд. Кадоме аз инҳоро Барселона ба имзо мерасонад? Ҷавоби ин савол дар барномаи имрӯза. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акун дар ягон ҷо баъз рӯшнед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, рӯзи якшанбе соати 22:00 ба вақти Москва Барселона бозии навбатии худро дар чемпионати Испания дар меҳмонӣ бар зидди Леванте мегузаронад. Оё шогирдони Хави баъди бозии нобарор дар Лигаи Аврупо метавонанд мухлисонро шод гардонанд? Тамошои бозиҳои Барселона ва дигар рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди Barsa-TG соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дастаи Манчестер Сити Англия ба ҳамлагари Боруссия Дортмунд Эрлинг Холанд бисёр пешниҳоди бузург барои шартнома кард ва мумкин аст ки ҳатто пешниҳодашонро аз ин дида зиёдтар намоянд, вале то ҳол ҷонибҳо ба як қарор наомадаанд. Аз аввал Холанд мехост ки дар Ла Лигаи Испания баромад кунад ва дар сурати шарту шароити баробар пешниҳод кардани дастҳо назар ба Премер-лигаи Англия Холанд ҳатман Ла Лигаро болотар мегузорад ки ин ба дастҳои Реал Мадрид ва Барселона умеди калон мебахшад. Пешниҳоди охирини Манчестер Сити аз ҷониби Холанд рад карда шуд, зеро футболбоз боварӣ дорад ки аз ин ҳамдида пешниҳоди беҳтаре пайдо карда метавонад, ё ин ки лоиҳаи варзишии дастаи интихоб кардаашро аз маоши гароне ки барояш дигар дастҳо пешниҳод мекунанд болотар мегузорад. Реал Мадрид вақтҳои охир аз ҳад зиёд ба Холанд ҳуҷум дорад ва эҳтимолан пешниҳоди мадридиё аз ҳама беҳтар мегардад, вале Манчестер Сити низ ҳоло сухани охиронашро оиди трансфери Холанд нагуфтааст ва онҳо ҳатман маротибаи дуввум чӣ коре ки аз дасташон меояд мекунанд, то ки Холанд Ман Ситиро интихоб кунад. Аз нигоҳи иқтисодӣ Барселона ҳатто рақибам шуда наметавонад бар зидди Манчестер Сити ва Реал Мадрид, вале бартарияти каталониён нисбат ба ин ду даста лоиҳаи варзишии Хави аст ки хеле ва хеле диққати Холандро ба худ ҷалб намудааст. Барселона ягона дастае аст ки он ҷо Холанд лидери асосии даста гардида тамоми бозии дастаро мувофиқи бозиву хостаи ӯ роҳандозӣ мекунанд. Аз Германия хабар доданд ки Холанд ҳатто мутахассису таҳлилгаре таъин намудааст ки то ки ӯ муайян созад ки кадом даста барои Холанд ва услуби бозиаш мувофиқтар аст. Мақсади Холанд беҳтарин футболбози сайёра гардидан аст ва қадами навбатии ӯ доираи интихоби дастаи наваш барои ояндааш ҳалкунанда хоҳад буд. Холанд дастаеро интихоб кардани аст ки аввалин дараҷа аз ҷиҳати варзишӣ барояш муфид бошад, на аз ҷиҳати моливу пулӣ. рӯзноманигори маъруфтарини соҳаи футбол Фабрицио Романо чунин мегӯяд: Холанд футболбози нотакрор аст, чунки ӯ ҳар як қадами қарори худро дурусту дақиқ меомӯзад, баъдан тасмими худро мегирад. Холанд ҳеҷ гоҳ намегузарад ки интихоби ӯ фақат аз пул иборат бошад. Барои вай маоши пулу мукофотпулӣ дуюмдараҷа аст. ӯро фақат ба воситаи лоиҳаи варзишии дуру дароз имкони ба худ ҷалб кардан вуҷуд дорад. Кафолат медиҳам ки ҳатто бо Килиан Мбаппе дар як даста бозӣ кардан барои Холанд ягон мушкилӣ эҷод намекунад. Акнун як далели дигар ошкор шуд. Мушовири дастаи Боруссия Дортмунд гуфта буд ки вақти пешниҳоди Манчестер Ситиро барои Холанд дидам, қариб аз ҳуш мерафтам. Маълум гардид ки Сити ба Холанд 28 миллион евро дар як мавсим маош пешниҳод кардааст ва Холанд онро рад кард. Боз як хабари аҷоиби дигар ки баъди анҷоми Эл Класико Холанд ба Хави паёмаки табрикотӣ равон кардааст ва маълум нест ки ин танҳо табрикот буд ё ин ки ишора ба он ки Холанд омодааст як ҷузъи проекти Хави шавад. Агар Холанд Барселонаро интихоб карданӣ бошад, худи ӯ, агенташ ва падараш бояд аз баъри миллионҳои еврои дигар дастҳо гузаранд, чунки маҳз дар Барселона ба фикри ман Холанд муваффақ мегардад. Агар пулро интихоб кунад, аҳволи ӯ мисли Неймар мешавад ки ба ПСЖ ба хотири соҳиби туби тилло шудан гузашта буд, вале он ҷо соҳиби тиллои зиёд шуду, аммо туб не. Чуноне ки Педри мегӯяд, Холанд зеби Барселона дорад, чунки қариб ҳар як расиши пои ӯ ба туб голи тайёр аст.
моҳи январ аллаке барселона оиди трансфери ҳамлагари бавария роберт левандовски хабар ёфта буд. агенти Пини Захави ба Барса хабар додааст ки Левандовски оиди идомаи шартномааш бо бавария мушкилиҳои зиёд дорад ва мехоҳад масъалаи гузариш ба барселонаро омӯзад. бавария мехоҳад ки шартномаашро фақат ба як соли дигар идома диҳад, вале Левандовски ба чунин муҳлати кӯтоҳи шартнома розӣ нест ва розиам намешавад. ба ҳамин сабаб Захави роҳҳои дигари идома додани карьераи робертро ҷустуҷӯ дорад. ба ғайр аз барселона, Захави ҳамлагарро ба низ пешниҳод кардааст, вале парижиҳо айни замон фаъолияти худро доираи ин масъала нишон надода истоданд. дар ҳафти мулоқот бо агенти Роберт маълум гардид ки футболбоз шартномаи нав ба муддати дароз, анехтараш на камтар аз 3 сол талаб дорад, зеро ба қавли худи Левандовски новобаста аз синну солаш ӯ ҳоло ҳам дар сатҳи баланди ҷаҳонӣ баромад карда метавонад. мақсади ӯ пайдо кардани лоиҳае аст ки дар он нақши муҳимро бозида дар дастаи наваш соҳиби унвонҳову ҷоизаҳои бузурги варзишӣ гардад. дар Барселона ба хулосае омаданд ки трансфери Левандовски мукофотпулиҳо ва маоши худи футболбоз бештар аз 100 миллион евроро талаб мекунад, ки ин барои топ футболбоз пурра маблағи арзанда маҳсуб мешавад. ба ҳунару маҳорати истеъдоди Левандовски ягон шаку шубҳа дар Барселона надорам, вале шартнома ба муҳлати 3 сол бо назардошти синну солаш баҳсҳои зиёдро дар бошгоҳ ба бор овардааст. вале Барселона медонад ки ягона бартарати даста нисбат ба дигар дастаҳо маҳз пешниҳоди 3 солаи шартнома барои Левандовски кардан аст, ки диққати Робертро ба худ ҷалб мекунад. агар трансфери Холланд амалӣ нагардад, ивазкунандаи рақами 1 Эрлинг барои Барселона Роберт Левандовски мегардад. Барселона мехоҳад ки маблағи трансфери Левандовскиро ба воситаи илова кардани ягон футболбозаш кам намояд. ягона футболбозе ки метавонад дар ин кор Баварияро розӣ гардонад Сержино Дест мебошад, чунки маҳз ӯро тобистони соли гузашта Бавария кӯшиши ба имзо расониданро карда буд. Сержино хеле беҳтар шудааст ва ӯро бисёри дастаҳои Аврупо мехоҳанд ки ба имзо расонанд. аз ҳамин сабаб Барселона мехоҳад ки аз фурсат истифода бурда аз трансфери Дест фоидаи калон бинад. вале футболбози ҷавонро ба бозингари 34 сола иваз кардан ва боз маблағи иловагӣ пардохт кардан гумон мекунам на он қадар фикри хуб аст. вобаста ба синну сол Луис Суарезро ҳам ҳангоми омадан ба Барселона танқидҳои зиёд мекарданд, вале ӯ яке аз беҳтарин нишонзанони Барселона гардид. Левандовски бешубҳа дар Барселона натиҷа медиҳад ва голҳои зиёд мезанад. хави ҳам гуфтааст ки омадани Левандовски кафолати бештар аз 20 гол задани ӯ барои Барселона аст, вале мушкилӣ дар он аст ки 2 сол пас Барселона боз ба ҳамлагари нав ниёзманд мешавад ва он вақт томи ҳамлагарони ҷавону лоиқатмандро топ дастаҳои дигари Аврупо гирад, аҳволи Барса чӣ мешуда бошад, инро ҳеҷ кас намедонад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ба фикри шумо аз нигоҳи иқтисодию варзишӣ кадоме аз инҳо варианти беҳтар аст барои Барселона? албатта Эрлинг Холланд ё ин ки Роберт Левандовски? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед, ин барои мо хеле муҳим аст. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бачаҳо, чао, то боздид.